дуруд бинандаи азиз, чаро вакилони рус зодагони осиёи марказиро таҳқир карданд? дар русия пешниҳод карданд ки ба муҳоҷирон фаъолият дар баъзе соҳаҳо ва ишғоли вазифаҳои роҳбарикунанда манъ карда шавад. қоидаҳои нав ҳоло танҳо дар шакли лоиҳаи қонун ба думаи давлатии русия пешниҳод шуданд ва қабул мешаванд ё не ҳанӯз маълум нест. аммо ҳоло шарҳи қонун бештар аз худи он диққатро ҷалб кардааст. лаҳни омиёна, таҳқиру таҳоини зодагони осиёи марказӣ. хуб, мушаххастар чӣ гуфта шудааст ва ин чӣ маънӣ дорад? шарҳ медиҳем. лоиҳаи қонун дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни федералӣ дар бораи мақоми муҳоҷиронро вакилон аз фраксияи ҳизби коммунист ба дума пешниҳод карданд. дар лоиҳаи қонун вакилон пешниҳод намуданд ки ба муҳоҷирон бояд ки кор дар мактабу беморхона, муассисаҳои илмӣ, фурудгоҳ, ҳукумати шаҳру навоҳӣ, комиссариятҳои ҳарбӣ ва ишғоли вазифаҳои роҳбарикунанда дар ширкатҳои давлативу хусусӣ манъ карда шавад. ҳадаф ба қавли ҳимояи шаҳрвандони русия аз муҳоҷирон гуфта мешавад. шарҳи қонун санади расмиест ки дар он зарурати пешниҳод ва қабули он тавзеҳ дода мешавад ва дар сомонаи думаи давлатӣ нашр мегардад. аммо дар шарҳи лоиҳаи мазкур ба ҷои далелҳо бегонаситезиву миллатгароӣ ва таҳқиру тавҳини зодагони осиёи марказӣ дида мешавад. ба андешаи вакилони ҳизби коммунист дараҷаи олии бетартибӣ ин аст ки осиёиҳо дар марказҳои бисёрсоҳавӣ кор мекунанд ва боиси ҳайрат ҳам нест ки афзудани теъдоди намояндагони кишварҳои осиёӣ идома дорад. дар идомаи шарҳ изҳоротеро мисли осиёиҳои чаласаводро ҳамчун табиб ба кор мегиранд, дар мактабҳо муаллимони осиёӣ густоху дағаланд, таълим намедиҳанд, балки кӯдаконро масхара мекунанд, бо эҳтимоли зиёд дипломҳояшонро дар ватани худ хариданд ва ба ин монандро вохӯрдан мумкин аст. ба қавли ҳуҷуми асосӣ дар шарҳи лоиҳаи қонун ба зодагони кишварҳои осиёӣ равона мешавад. маълум аст ки вакилон танҳо намояндагони кишварҳои осиёи марказиро осиёиҳо медонанд, дар ҳоле ки яке аз ҳаммуаллифони лоиҳаи қонун намояндаи бурятия вячеслав мархаев низ осиёист. мо чӣ кор мекунем? чаро ин қадар осон хориҷиёнро ба мақомоти давлатӣ роҳ медиҳем? оё шумо дар тоҷикистон, ӯзбекистон ё кишварҳои дигар ягон русро дар мақомоти давлатӣ дидаед? роҳбарон осиёиҳо ҳамеша худро бо хешу табор ва ё дар бадтарин ҳолат бо ҳамдиёрон иҳота мекунанд. бехабар мемонед ки дар муассиса ё корхона танҳо пайвандони роҳбар боқӣ мемонанд. норозигӣ карданд вакилон. дар шаҳр муаллифони лоиҳа ҳамчун далел зиёд будани тарабхонаҳо бо номҳои шарқӣ дар фурудгоҳи шереметиево ва кормандони ғайрирус дар мағозаҳоро мисол оварданд ки ба назари онҳо баёнгари воқеиятанд. чунин мавқеъу тарзи баёни вакилон баҳсу норозигиро ба бор овард. коршиноси масоили муҳоҷират шӯҳрат латифӣ бар ин назар аст ки ин иқтибосҳо муносибати хеле манфӣ ва қолабиро нисбат ба осиёи марказӣ ва зодагони ин минтақа нишон медиҳад. ба гуфтаи ӯ дар чунин изҳорот саҳми бузурги муҳоҷирони осиёи марказӣ дар иқтисоди русия ва нақши муҳими онҳо дар соҳаҳое ки қувваи кории маҳаллӣ кам аст тамоман нодида гирифта шудааст. чунин баёнҳо дар санадҳои расмӣ метавонад ба афзоиши эҳсосоти бегонаситезӣ ва шиддат гирифтани танишҳо байни миллатҳо боис гардад. ба ақидаи сиёсатшинос сайфулло сафаров чунин ғояҳо зери ниқоби ватандӯстӣ аз сӯи гурӯҳҳои миллатгаро пешниҳод мешаванд ва ба ғояи русияи бисёрмиллат мухолифанд. дар ҳоли ҳозир лоиҳаи қонун дар марҳилаи муҳокима қарор дорад, аммо аллакай аз нуқтаи назари этикӣ ва ҳуқуқӣ саволҳои зиёдеро ба бор овардааст. аммо мо барои шумо барор ва баракатро орзу дорем. худро эҳтиёт кунед.